ассалом тамошобинони дуструяки мо. салом бачаҳо. мебинам ки ҳаматон мунтазири оғози барнома ҳастед. ман ҳам интизори саршавии барнома ҳастам. ҳоло истед, ман ба шумо нишон медиҳам. салом муаллимаҷон. Салом. муаллимаҷон, як нафари мо бадқаҳр омад, ҳатто бо ман салом накард. салом азиз. лолаҷон, ба ту чӣ шуд? Чаро ин қадар эҳсосотӣ ҳастӣ? мебахшед муаллимаҷон, хай имрӯз дар мактаб каме асабонӣ шудам. охир дар дарси мусобиқаи варзишии мактабӣ оид ба футбол гурӯҳи мо бой дод. хоб ва ҳамаш айби умед шуд. ман гуфтам тӯбро бамандеҳ, аммо вай бошад маро гӯш накарда худаш тӯбро ба дарвозаи ҳариф зад ва хато кард. дастаи ҳариф пирӯз гардида сазовори мукофот гардиданд ва дастаи мо бой доданд. як мусобиқаи мактабӣ будааст. агар шаҳрӣ мешуд, ҷумҳуриявӣ мешуд, чӣ кор мекард? бале азиз, боз қаҳрамро нахезон. худам навакак ором шудам. муаллимаҷон, ман метарсам. муаллимаҷон, лаббай баъди кор дар он аст ки ман ба сари умед дод задам ва ҳамаи дастаро таҳкид карда нобакорҳо гуфта баромада рафтам. вай кори хуб накардӣ. ана аз ин кори кардам хело ҳам пушаймонам. муаллимаҷон, ҳа лолаҷон, кори хуб накардӣ. одам дар вақти ғазабнок шуданаш метавонад бо рафтору гуфтораш дигаронро низ ранҷонад. бале, хайрат ки мушт назади ягон касро. бовар кунед, ҳамон лаҳза ман тамоман худамро нашинохтам. чунон ба ғазаб омада будам ки хостам дод занам ва ҳатто муштзанӣ кунам. худамро идора карда натавонистам. муаллимаҷон, лолаҷон, ана ин гапат дуруст буд. идора кардан яъне ҳамаи одамон метавонанд дар ҳолатҳои гуногун дар вақти ғазабнок шуданашон худашонро идора кунанд. чӣ хел идора яъне чӣ тавр? чӣ тавр? ҳоло ман ба шумо баъзе роҳҳои онҳоро нишон медиҳам ва мегӯям. масалан, агар шумо ғазабнок шудед, шумо метавонед давед. бале, дар вақти давидан нафаси чуқур мекашед ва боз метавонед дар бораи мушкилии худ бо ягон касе суҳбат кунед. фаҳмидем? фаҳмидем. муаллимаҷон, лабай ин тавр нафас каша мешавад? не лолаҷон, ин нафаскашият нодуруст аст. нодуруст? бале, дурусташ чӣ хел? нафаси чуқур кашидан ин яке аз фаъолиятҳое аст ки ғазабнокии моро паст мекунад. яъне мо метавонем аз ҷоямон нахиста нафас кашем. кани шумо омода ҳастед? бале. якумаш аввал нафаси чуқур мекашем. кани як ҷоя рафтем. боз як бори дига. боз як бор. анакнун фаҳмидед? ором шудед? бале, ба ростӣ ором шудам. акнун метавонам ин фаъолиятро доимо истифода кунам. дуруст лолаҷон. якум нафаси чуқур мекашем. дуюм каме онро медорем ва сеюм нафасамонро мебарорем. фаҳмидед? фаҳмидем. офарин. муаллимаҷон, лаббай агар ман ғазабнок шавам, ман мепарам. мешавад ин хел? мешавад. акнун биёед китоби навбатиро хонем. биёед. муаллифи ин китоб шарифи муҳаммадёр ва рассомаш бошад зебо давлатшоева аст. буд набуд
китоби алифбои зебо ва рангорангӣ буд. дар саҳифаҳои он ҳарфҳои зиёде буданд. ҳар гоҳе китобро мекушоданд, аввалин шуда ҳарфи а садо мебаровард. ман ҳарфи аввалини китобам. аз дигар ҳарфҳо ба куллӣ фарқ мекунам. дар калимаю ибора ва ҷумла мавқеи худро дорам. бе ман китоби алифбо маъно надорад. ҳой ҳарфи а, чӣ ин қадар худро таъриф мекунӣ? ман ҳам дар қатори дигар ҳарфҳо зарурам. агар ман набошам, чӣ гуна калимаҳои бобо, борон, бодом, бародарро талаффуз мекунӣ? овоз баланд кард ҳарфи б. ҳамсояҳо, ба ман ҳам гӯш кунед. аз суханони ҳарфҳои а ва б ранҷида ба гап даромад ҳарфи в. кани калимаи ватанро дар тахта нависед ё талаффуз кунед? наметавонед, зеро бе ман ин калима навишта намешавад. ҳарфҳо бо якдигар муросо намекарданд. ҳар рӯз баҳси онҳо давом мекард. аз чунин муносибати ҳарфҳо китоби алифбо ғамгин мешуд. чандин маротиба онҳоро насиҳат кард, лекин ҳарфҳо аз манманӣ намемонданд. рӯзе китоби алифбо ҳамаи ҳарфҳоро ҷамъ карда гуфт: ҳарфҳо, гӯш кунед, ҳар яки шуморо ман дар саҳифаҳоям ҷой додаам. гарчанде шумо бо тартиб пасу пеш ҷойгир шудаед, лекин дар назди ман шумо баробаред. шумо бемадади якдигар зиндагӣ карда наметавонед, зеро чун гӯшту нохун ба ҳамдигар заруред. мо баробар нестем, ман сархати алифбоям, садо баланд кард ҳарфи а. тартиб ё дар саф истодан маънои онро надорад ки қадри яке баланду дигаре паст бошад. гӯш кун ҳарфи а. кани калимаҳои ватан, модар ва мактабро бе ҳарфҳои дигар навис, гуфт китоби алифбо. ҳарфи а лаҳзае фикр карду ноилоҷ ба ҳарфҳои м, д, р, о, қ, т, н ва б муроҷиат кард. онҳо назди ҳарфи а омаданд. дар тахта калимаҳои ватан, модар ва мактаб пайдо шуд. ҳамин ҳарфҳо лаҳзае хомӯш монданд. онҳо фаҳмиданд ки дар алоҳидагӣ маъное надоранд. бо таклифи ҳарфи а даст ба даст гирифта гирди китоби алифбо ҳалқа шуда садо баланд карданд: модарҷон, мо ҳама фарзандони туем. дигар бо ҳамдигар баҳс намекунем, аҳлона зиндагӣ мекунем. офарин ҳарфҳои азизи ман. дар саҳифаҳои ман ҳар кадоми шумо ҷои худро доред. мақому эътибори шумо назди ман баробар аст. ман шуморо дӯст медорам. шумо ҳам дигарро дӯст доред ва эҳтиром кунед, гуфт китоби алифбо. ба ман ин ҳикоя хело ҳам писанд омад. инчунин ҳикоя ба мавзӯи имрӯзаи мо алоқамандӣ дошт. ҳамин тавр не муаллимаҷон? бале, ҳамин тавр. ҳарфҳо ҳам метавонистанд ғазаби худро ба фаъолияте ки каме пеш мо омӯхтем чӣ кор кунанд? идора кунанд. бале, дуруст гуфтӣ азизҷон. ман хеле шодам ки ҳикоя ба шумо писанд омад. акнун шумо роҳҳои гуногуни идора кардани ғазабро медонед. медонем. умедворам шумо ҳам тамошобинони азиз аз ин китобча барои худ хулосае баровардед. инак барномаи имрӯзаи мо ба поён расид. хайр, бачаҳои азиз, то барномаҳои оянда. хайр.